масъулони кумитаи омури тоҷикистон мегӯянд ки тайи пан соли охир 6 0 соҳибкори инфиродӣ фаъолияти худро дар кишвар қатъ карданд қаблан ҳамин кумита дар натиҷагирии фаъолияти нӯҳ моҳаи худ дар соли гузашта гуфта буд ки ба иттилои онҳо танҳо аз моҳи январ то октябри 2015 беш аз б0 ҳаз соҳибкори инфиродӣ иҷозаномаашонро бекор намуданд рӯзи 25 январ нусратулло давлатзода раиси кумитаи андози тоҷикистон низ ин бора изҳори назар карда ва гуфт теъдоди соҳибкороне ки корашонро дар соли гузашта қатъ кардаанд ба бисту ду ҳазор нафар мерасад бархе аз соҳибкорон мегӯянд якчанд омил аз ҷумла болоравии арзиши доллар нисбат ба сомонӣ афзудани фоизи қарзҳои бонкӣ ва зиёд шудани сарбории андоз онҳоро ба тарки соҳибкорӣ водор кардааст масъулони кумитаи андози тоҷикистон мегӯянд теъдоди онҳое ки риштаи корашонро иваз мекунанд ва дигар бора сабтином мешаванд низ кам нестанд ва аз ин рӯ боқатият намешавад гуфт ки кӯлли ин соҳибкороне ки патент ё шаҳодатномаи соҳибкориашонро бекор карданд тарки ин пеша намуданд ҳамчунин кам нестанд соҳибкороне ки сармояи худро ба кишварҳои дигар интиқол медиҳанд ва пояҳои тиҷоратии худро дар он ҷо мегузоранд то аз андозҳои зиёд халос шаванд